تو نرو تنها میمونی به من یاری دل جویم یاری خوش رویم. خیر احمد با شهرام جون که 1 میلیون برای ما پیشنهاد کرد یافت ای کجا یافت چیکار کرد نمیدونم. از جوابی هم فقط متوازنه تمام. دیر شما میدونید که شهرام عبدالعلیم اویلادور است. خیر دیل جان میدونی که من تو را دوست میدارم. نه تا حال نمیدونست. گلت گلی لوبیا مردک باشی پیش بیا. از دوستگی ما در آسمان دو کفتره در دستم گلی تره دمی دختره که سبزی نه 1 میلیون کمتره. اوه احسن. مرحمت. شرکت سوفت سودا داروهایی را پیشنهاد می‌کند که برای زیاد کردن ریش و برآوردن موی سر و همچنین برای بیماری پسریازو و با قوت کردن قوه مردانگی بیماری پوست. داروها با نمود کپسولا الهدایا و روغن سیاه‌دانه که بساط‌ها در دوا هستند پیشنهاد می‌نماید. داروهای BCA، پروتئین و گنرهای سوفت سودا به درد شما حتما دوا می‌بخشند. دستافка به همه شهرهای روسیه از 3 ساعت تا 5 ساعت. از نام کانال مهراب پرو سلام فرستید، زاکاز کنید و تخفیف الهاگی را به دست آورید. تلفن‌ها برای تماس در روی اکران. درود و سلام بهر یکایک شما тамошобинони азиз ва подписчикони ҳамеша фаъоли канали Меҳроб Про. Инак фурсат фаро расид, дида ба дидор расид. Дар барнома бо шумо ҳастам ман Рустам Азимӣ. Медонед барномаи мо лоиҳаи нав аст, унвон дорад сирҳои фош. Дар барномаи сирҳои фош танҳо сирҳое фош мегарданд ки то кунун дар ҷое нагуфта, дар ҷое нашунида ва дар ҷое посухе аз тарафи меҳмонҳои мо баҳратон равона нагардидааст. Аз ҳамин сабаб мо барномаи сирҳои фошро манзури шумо мегардонем ва меҳмонони барномаро ба шумо ошно мегардонам. Яке аз гулдухтарони зебосанам, яке аз гулдухтарони зебои инстаграма, оне ки бо лабхонӣ метавонад зери ҳавои сурудҳои беҳтарин сарояндаҳои кишвар шуморо диққататонро ба худ ҷалб созад ва мухлисони зиёд дорад. Бо лақаби пистаи данғара машҳур аст. даъват созем ба барнома ва ҳамчунин дар баробари ӯ яке аз ҷавонони бисёр ҳам соҳибҳунар, оне ки садояш марғуладор аст, оҳангҳояш шуниданӣ аст, шаҳромҷони абдуалимро ба барномаи сирҳои фош даъват созем ва ба чанд соле ки доир ба ин мавзӯъ миёни эшон аст посухашонро бигирем ва пешкаши шумо гардонем. пеш аз ҳама меҳмонони азиз шуморо ба барномаи сирҳои фош хушомадед мегӯем. саломат бошед. вақте мо шуморо занг задем ба барнома даъват кардем, то ба барномаи мо расида омадан дар саратон чӣ фикр омада буд? Я борга салом алейкум ба шумо, ба канали шумо, ба ҳама дӯстон. хай ман чӣ фикр кардам ман ҳар ду барномаҳои шуморо мисол омадагӣ иштирок кардагиам. бо фикр кардам барои чӣ маро даъват карда бошанд. боз чӣ гапе шунидан, боз боз чӣ чӣ гапе овозае шунидам, пайдо бале. шуд, хавотир шуда омадед? хай ака хавотири серьёзи немам хе хавотир. вақте инсон аз худаш боварӣ дорад Ао, ҳеҷ гоҳ хавотир намешавад. бале. гуфтание. шаҳром шумо чӣ? من فکر 1 میلیون دا اومدم. яъне ки мехоҳед ки аммо 1 миллионе ки тибқи ваъдаву البته фаҳмонед. برای زنگ زدیم گفتین در برنامه قطعی اون دختره که زنگ زدیش پیستای دنغره 1 میلیونش وعده کردی. яъне шумо хавотир нашудед ва медонед мавзӯи мо чӣ аст, ба ҳамон хотир хурсандона омадед. 100% فکر کردم که برای انمون تمای مرا پیدا کردین ندانستیم چی تیار کنیم بیام اجازه اومدم نمیدونم چی جواب میتونم چی کار میکنم. тамошобинони азиз, чун барномаи мо унвон дошт рӯбарӯ, дар барномаи рӯбарӯ меҳмон буданд шаҳроми абдуалим ва дар ҳамон ҷо ёдатон бошад пранк карда будем ва ба дил занг зада буданд ва гуфтанд ки ман 1 миллион қалингитро пешин пардохт мекунам, мақсаду бо ман хонадор шав. ёди шумоам ҳаст. бале. розӣ мешавед вақте домод бо як садои баланд мегӯяд ки ман 1 миллион доллар дар даст дорам ва бо шумо хонадор мешавам? хайр аҳмад ба шаҳромҷон ки 1 миллиона барои ма пешниҳод кард ёфт ай куҷо ёфт чӣ кор кард намедонам. не ки хай 1 миллионам ёфта боша ман сразу наметавонам ҳо гуфта. аввал месанҷӣ, гап мезанӣ, арӯз дора, баъд хай як хулосада меоӣ. яъне шумо мехоҳед ки тору пуди шаҳроми абдуалимро бале. хуб санҷед, баъдан қарор бароед ки тӯй мешавад ё ки не. шаҳром шумо чӣ гуфтан мехоҳед дар мавриди тӯй? шояд меҳнат кардед ин қадар пулро аз куҷо ёфтед? این مخفی بمانه که من تیارم اون وقت. фақат нагӯяд ки бо роҳи дуздӣ. نه به دزدی مهنت حلال قطعی میویسم. мо айни ҳол дар колори мебели акрам қарор дорем
ва шумо ҳамдиёрони азиз метавонед аз ин коргоҳ намудҳои тайёри мебелҳоро бо нархи арзону дастрас барои хона ва коргоҳи худ дархост намоед. Ногуфта намонад ки Толор Мебели Акрам барои кулли муштариёнаш мебелҳоро ба таври насиҳ, яъне бефоиз ба муддати 6 моҳ пешниҳод месозад. аз ҷавоби ҳамин фақат мутаваззине тамом. Муҳим пул ҳаст, вале посухро интизор. посух интизорем. Ташаккур зиёд. Дил, аниқтараш аз шумо мехоҳем як саволро фаҳмем. То ҷое мо медонем шумо ба як сарояндаи ҷавон ки аз худатон 5-6 сол хурдааст ишқварзӣ мекунед. Рост аст? шумо ба фикри ман ҳамун Билола да назар дорем, Билолҷони Ғафурира. ӯ додар аймада. Мисол мо чанд вақти як ҷоем, мисол як ҷо мешинем, як ҷо мехезем, мисол дар Инстаграм ягон чи история карда бошем, мисол мардум дида бошанд. Мумкин шумо ягон даҳани мардумам хеле дар тӯи маъракаҳо ё ки банкетҳо. бале, не ки не, Билол додар май. хайрият. Аниқ? Аниқ? Бале. Ташаккур. хайрият. Байни мо ягон чи нест. тамом гап нест. Бо оне ки баъд ютубам хеле гап чап наша, уш ҳамсинфм буд, уш додарам буд, уш ҷурам буд. Хеле дӯстои мане ки бисёре, пешаки бугум та. Ай дихтада бача бисёре. Ва хай чендаям маслиҳат мекунем. мо коро мекунем туи отказ мекунем. Нудостна? боварӣ комил дорем ки дил зиндаги қап аст ва ҳеҷ гоҳ шуморо ноумед намекардонад. хай мекунем. Мебинем. Алак саволи дигар гӯш кунем. Шаҳром, шумо наметарсед ки баъди тӯй зиндагӣ пасти баландиҳои худро дорад? оё дил аз ӯҳдаи зиндагӣ бо шумо кардан мебарояд? Шумо талаботҳову шансҳои условияҳои дилро яъне ки мардона аз ӯҳдааш мебароед? Инро фикр кардед? не албатта то ҳол фикр накардаму. вақте ки қарор дод баъд мумкин фикр кунам. фақат нагӯед ки санъатро мепартоям ва Не, муҳоҷират не. меравам ва Не, албатта. дилро мехӯронам ва мепӯшонам. не албатта санъатро тарк намекунам. аз ӯҳдаи зиндагӣ мебароед, яъне албатта мардакем нахоҳем ӯҳдаи зиндагӣ набурем, мебурем. яъне қавл медиҳед ки пурра зиндагии дилро таъмин карда метавонед. насиб иншоаллоҳ. Ташаккур. Дил, ишқ чист? Саволи аҷиб, бениҳоят. вақте ман ишқ чист гуфта ба шумо савол медиҳам, чашмони шумо ба бозӣ медаранд, ба ҳар су мераванд. яъне ишқ гуфта шумо чиро дар назар доред, чиро мефаҳмед? ҳаминро мехостам барои тамошобини мо гӯед. ё ки метарсед ки паҳлавонҳои сари деги ош, яъне ҳамо ошиқоне ки дӯстдори шумо ҳастанд, чӣ будани ишқро аз забони шумо мефаҳманду ба шумо ҷабру ҷафо зиёдтар мешавад, яъне ки шуморо мегӯянд ки нисбати ишқи мо хиёнат карда ё ки каси дигарро интихоб карда? Не, яке ман нисбати ишқ ягон кас хиёнат карда нестум. ишқ дӯстдорӣ, муҳаббат. Не ки сад афсӯс ки на ҳар як мард аюдаи ишқ мебурояд. яъне дӯстдорӣ карда метавонад. ҳамаш наметавонад. чӣ магар ягон хиёнат аз ҷониби нафаре дидаед ки ин қадар бо дард мегӯед? Бисёр дидагӣ. Шаҳром, шумо чӣ? не надидам. бача кам мебинад ба фикри ман. духта бисёр мебинад. дил Шаҳром, ба шумо як саволи аҷиб медиҳам ва шумо бояд аз ӯҳдаи ин шарт бароед. тасаввур кунед ки шуморо дар як филми ошиқӣ ҳар дуятонро дар роли асосӣ, яъне дар роли марказӣ мегиранд, интихоб мекунанд. шумо дар кастинг қарор доред ва ҳазор коргардонҳо бо чашми яъне умед шуморо нигоҳ мекунанд ки аз ӯҳдаи ҳамин филм мебаред ё не. дар ҳамон ҳолат бояд духтар ба бача ва бача ба духтар изҳори муҳаббат кунад. биёед дар ҳамин саҳна шуморо як бор месанҷем. дил ҷон, медонӣ ки ман туро дӯст медорам. не то ҳол намедонистам. ман дер боз амирӯза интизор будам. хостам дата изҳори муҳаббат кунам, дӯстдорима баён кунам. не ки ҳамин рӯз фурсат фаро расид. хостам дӯстдорима барои шумо баён кунам. очат медонад ки ман туро дӯст медорам. оли худам намедонам, бочам як ҷо медонам. ман ин рӯза худам хеле вуҷдат доштам ки қоили шавӣ ки маро нақсем. шуд шумо аз филм гузашта рафтед. хай мо якум бори хеле гӯ мо актёр нестем ку. ман танҳо як ибора ду ибораро аз шумо шунидан мехостам, вале мебинам шумо худро дар кино ман уже хма тасаввур представит кардед кардам. ба поёни филм қариб ки анҷом ёбад. тамошобини азиз, як изҳори муҳаббати бисёр хубу ҷолиб буд ки аз ҷониби ҳам Шаҳром ва ҳам Дил шунида шуд. аҳсан мегӯем. саволи дигар чунин аст. биёед баҳри тамошобини мо, баҳри фароғати эшон, Шаҳром як суруди зебоеро месароянд ва аз Дил хоҳиш мекунем ки бо нозу ишва метавонед боз ҳам диққатҳоро ҷалб созед. марҳамат.
خندکن ت خنده گنده مات گنده خنده را قطید بردی نبردی ای دل درده نبودنی تو درد است زندگی به تو مرگ است بگو چی بود گناهم کی ماندی بین راهم. احسن. تشکر میکنم. тамошобинони азиз, чун маззаи барномаи мо аз ишқу муҳаббат шурӯъ гашт, биёед ба дил як пешниҳод мекунем. Ба дӯсти наздиктарини худ, яъне ба дугонаи наздики худ занг зада гӯед ки ба ман як сарояндаи ҷавон изҳори муҳаббат карда бо ман оиладор шуда нест. Ту ҳамчун дугона, ҳамчун рафиқ ба ман чӣ маслиҳат медиҳӣ? Пешниҳодша қабул кунам, тӯй кунам ё ки не? Кани дар ҷавоб ӯ чӣ мегӯяд? Мо тариқи гуромку мехоҳем аз забони ӯ шунавем. метавонед ба ки занг мезанед? хаймози сабинҷонда занг мезанам. Сабинҷон яъне блогер аст, зебосанами инстаграм аст. Бале, зебосанами инстаграм бад ки духтар холамай. хештабор ҳастед. Хештабор ҳастем. Авай занг мезанам. марҳамат, мешунавем. албатта микрофонро баланд мекунед. сабинҷон, лабай амиҷа як сарояндаи ёши ҷавон мехоҳад қатима оиладор шава. Ба фикри ту чӣ гуфтанӣ? яю ҳозир қаг мехона, овозша гӯш кун. من یک قدم به تو هیجا نمیرم عزیزی دلم یاری خوشگلم رنگ آوازه برام غفله تو نرو تنها میمونی به من یاری دل جویم یاری خوش گمه ایران رویم نگیرو شوگری کنوبه خیر овозша гӯш кардӣ, хайр ба биёй пеш маслиҳат мекунем. نه من رئیس که بگونه میشه این شعر در چند کس خوندگه تا شب کولی оля мехоҳам кофта истам шохӣ. رئیس که در چیزی بچه ندارو خیلی سالده майли хай ба гап мезанем. аҳсан мегӯем. ташаккур. ва чӣ як посухи хандоваре буд ки аз ҷониби сабинҷон шунидем, тамошобинони азиз. ва ин буд як шарти барномаи мо. дил, шумо медонед ки шаҳроми абдуалим оиладор аст? чӣ хел? яъне зан доранд, фарзанд доранд. не рости гап намедонистам, нафаҳмидам. акнун пешниҳоди ин касро чӣ гуна қабул мекунед? ман дар саршавии барнома гуфта будам ку мисол 1 миллионам ки ёфта боша оварда боша, не ки оли мебинам, месанҷам, мефаҳмам кияй и мисол арӯз дора, гуфтам зан дора, не ки нахудаш маълум шуд ки зан дошта. ҳоло ба пуррагӣ яъне ки рад намесозед, фикр мекунед. хай бо фикр мекунам. ман тамошобинони азиз, ва биёед шарти дигари барномаамон ки гулбаз унвон дорад, аз ҳардуи эшон пурсон мешавем. шумо омодаед ки гулбазм кунем? бале. шурӯъ мекунем ва биёед гулбазми аввал гулро ба шаҳром медиҳем ва шаҳром гулбазро шурӯъ кунед. یک ما سر کنم гулш ку гулбазро аз шаҳром сар мекунем. марҳамат. рақс када биёране ки ранг ки вақтшда буд ку дар туё. рақс карда баред. جان یک ما سر کنم бале. دل ҷон گل دادی به دستم دل من عاشق تو هستم. хайр асосӣ бояд рақс када биёрӣ ва خیلی موسیقی نداریم مخیده اینجا. хай ба коргарношон мемондам. хай ман гила мегирам, мегӯм ки гила додӣ мегирам, ишқа ки та дар дилам, очата салом бугӯ, бачакша мегирам. рақс када овардам. انا که با نوبت ما میشه در آسمان دو کفتره در دستم گلی تره دمی دختره که سبزینه 1 میلیون کمتره. о аҳсан. марҳамат. гилат гили лӯбиё, мардак бошӣ пеш биё. اوش دورشتگی ما рақс карда. марҳамат. марҳамат шаҳром. рақс када مردک باشی پیش بیا. ایسی بشین مگه کمتره که دیگه بگم шояд намедонед. نه میدانم امیرا بگم نگم شا فکر دارم. марҳамат. чизе боша бугӯ қабулай. میشوم گل دادرینی تغاره این حسابون در گب نیست. марҳамат. ва аз шумо мешунавем. хаймаями охириша мегӯм ки барои тағоре гуфтагиш
از گلستان یک گلی بخار میخواهد دلم بچه پرچقچقی پولدار میخواهد دلم. میتونه که به همین آخری گلباز ما تمام میگه دل در بالای بام گلبازی ما تمام. тамошобинон азиз ин буд як шарти аз ҳама душвору вазнини барномаи мо буд ки ҳамдил ва ҳамшаҳром аз урдаи ин баромадан аҳсан мегӯем ташаккур мегӯем ва биёед аз шаҳром хоҳиш мекунем ки суруди охирини худро ки ту дар фикри ман набудаю боре унвон дорад аз ӯ хоҳиш мекунем ки бисарояд ва боз барномаро идома медиҳем. تو در فکری من نبوده بوری من نفهمیدم تی اموره ای پشتت نولا و اوه کناری ما او دیگه نیست اونست. تشکر. آری نولا و اوه شای پیشه. احسان میگیم. тамошобинони азиз чун поёни барнома аст ва мо ҳоло хулосаи аниқи дил 001-ро дар мавриди хонадоршавӣ бо Шаҳром Абдалӣ нашунидем, яъне посухи дурустро нагуфтанд ва биёед фурсат фаро расидагӣ аст. биёед тамошобинони азиз фурсат медиҳем, ҳарду маслиҳат мекунанд, паси парда ба қавли ришат мекунанд, туй мешавад, хонадор мешаванд ё не, инро танҳо дар барномаи минбаъда ман ба шумо ҳатман хабар медиҳам. дили шумо розӣ ҳастед ки бо ҳамроҳи Шаҳром паси парда ин чизро маслиҳат медиҳем? мерем. мерем. خیلی جان. من تشکر برای اشتراک. тамошобинони азиз ин буд барномаи сирҳои фош ва дар мавриди чанд овозаву чанд ҳангомае ки атрофи эшон буд мо пурсон шудем ва чун хулосаи асосии мо дар бораи оиладор шудан ё нашудани Шаҳром ҳамроҳи дил буд ва биёед онҳо хуб ба сари мақсад меоянд, ба хулоса меоянд ва дар барномаи минбаъда мо ҳатман ба барномаи ошкоро Шаҳромро даъват месозем ва посухи аниқ ё ки тӯю бо дабдаба шуданашро ба шумо огоҳ мегардонем. тавсияту хонобод бошед, бо барномаҳои ҷолиби мо бимонед. дӯстони азиз ва подписчикони гиромӣ, агар шумо мехоҳед ки ҳама навгониҳо ва клипҳои рангоранги Саида Исроҷинро сари вақт дидан намоед, пас метавонед ба ин силка дар омада огоҳ гардед. обуна шуданро фаромӯш насозед.